фарзанди хурдӣ мози мактабхон фарзанди хурдӣ мактабхон бошад харҷи масрафи ӯ дар як моҳ то $100 гӯя меарзад то 300 сомона барои курс бисёртар равон шудем 120 сомонӣ ана курсҳои англисӣ забони русӣ боз курсҳои математика мана ҳамин курсҳо мо камтар харҷ кард шудем дар як моҳ 150 сум зиёдтар расход мекунем барои сарф мекунем барои хондан иловагӣ моҳона 20 сум моҳона ана 10 суми хай ҳар фан вай мекунем баъд фанҳои иловагӣ 20 суми сари моҳ баъд ягон комплексҳои варзишӣ аз 30 то 50 сум барои мактабача барои хони шушуа тақрибан ҳар як моҳ то 100 сомон зиёд харҷ мекунем барои мактабача мераванд варзиш мераванд машқ мекунанд шашка шахмат куштингирӣ барои ё маълимота ба назар мегиранд пули бисёр на чӣ қадаре ки маълим имконият дошта пул мегиранд писари хурдиам дар мактаби таҳсилоти умумӣ таҳсил мекунад дар як моҳ тақрибан 250-300 мешавад 200 ҳар хел меқавад барои гирифтани сар либоси варзишӣ барои гирифтани хариду фурӯши харид кардани китоб дафтар ручка албом агар мисол чиёи варзишӣ ки мусобиқаҳое ки дар байни мактабҳо баъзеаш мешавад мисол барои вай мумкин имконияти мисол чӣ ки хучон ташкил мекунанд ҷамъ мекунанд пули авқотиша метӣ ошхонаша метӣ хондан вай метиям мактаби 14 бахондесост мактаби российский оя дохил шуданаш чӣ хел қимат зиёда аз 1000 сомон шояд бошад бештар бошад дар як моҳ чанд бор саволе доштем барои чӣ ин қадар пул туда дар кор аст мегӯянд ки ҳамкурсомон қатъи як ҷо мерем мешинем ҳамкурсомон қатъи ҳамаи бачаҳои мансабдоранд манам аз вай нахоҳам ками дошта бошем дар ин сабаб сарф мекунем сарф нокарда мешавад ҳамаи харҷ хороҷи аҷзои халқ барои китобош хоҳам сарф мекунем барои ҳамн ободини диёр барои ободини мактаб харҷ мекунем сад бошем аймо райони восиай аймо зурбура 5 сум оё меравам намерам хати тамом талабои мо ба ҳамун қонеъ мешаванд ай район да ман пурсидам мега барои талаба 50 сомон меравад фаҳмидӣ